ассалому алайкум тамошобинони арҷманд. боз фурсат расида ки мо аз фаъолияти милитсияи суғд шуморо огоҳ созем. умедворем ки солиму хуб ва сари коре ҳастед ки рӯзгори шуморо ободу зиннат бахшад. давоми 2 ҳафтаи охир дар самти пешгирӣ аз ҷинояткорӣ, таъмини тартиботи ҷамъиятӣ ва баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон боз кадом фаъолияти милитсия ҳадафи дурбини барномаи милитсия хабар медиҳад қарор гирифт. имрӯз тамошо кунед. баъди 5 сол ҷустуҷӯшавандагон боздошт шуданд. бо таҳдиди беобрӯӣ маблағ талаб карду ба даст афтод. وای پول گفت همین قدر پول میتم گفت 10,000. من گفتم تو همین پول میدادی باشه گفتم 10,000 نه گفتم 15,000 ته گفتم. таваҷҷӯҳи махсуси милитсияи спитамен дар самти иҷроиши амалиёти кӯкнор 2022. чорасозӣ бар дурӯғ бо роҳи фолбиниву сеҳру ҷодугарӣ. фарзанд нашудигоҳ мебиёи вақташ якта ки метиҳам ҷудо шудигоҳи даҳанта метиҳам ҳалол майгон бо кори даҳанта кем. милитсия аз ғарқшавии ноболиғон нороҳат аст. шаҳри ин ва дигар хабару гузоришҳо дар барномаи милитсия хабар медиҳад.